ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Автотв хушомадед мегӯям. Шероинар имрӯз 21 августи соли 2024 рости гап навор кардем баҳри шумо. Навори имрӯзамон беҳад навори хуб мегзарад, лутфан тамошо кунед. Дар навори имрӯза мошино ҳастай Opel Astra G ҳастай, Daewoo Nexia ҳастай, ВАЗ 2107, ВАЗ 2115. хулас мошине ки арзонан табдили шумо маъқул тамошо иншоалло ки навора нагзаронда аяклав тамошо мекунем. дӯстони азиз, дӯстон ба маълумоти шумо мерасонем як чиз дигаре ки агар шумо мисли ҳамин инсонҳо дошта бошед мошин, хона, замин, квартира, мол маҳсулот барои фурӯхтан, ҳатмон ба мо муроҷиат кунед. Фаромӯш намекунем дӯстони азиз, як донаи лайкча бисума подписатсия разер мекунем касоне ки нав омагия гапа зиёд намекунем. хулас навори имрӯзамонро тамошо мекунем. инак ба эълони якми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони якмон Opel Astra G солаш 2006 дар ноҳияи восиқ қарор дорад. айни ҳол дӯстони азиз, аби моторш 1.6 бензини холия, нархш акамон 60,000 сомонӣ мега, коробкаш механика. ака мехонам гӯш кунед. рақамаш охириш 1210 ба +7 номеру сишта WhatsApp дора, шумо метавонед ки занг бизанед. мошини ҳолатиш хубай мега, балонош 100%, хадавариш ҳам 100%, яъне ки созаи мотор 16 1.6 яъне экотека, бензини холӣ, документҳо то 15 сентябр ҳаста мега. мошин просто як даст гаштаги рости гап, такси задаги ҳам неста. 29 август соли 2023 мега аз Латвия рӯй кардан рости гап мошина. соҳиб мошин мега ки хидм қабулш кардам айрегар, нархи 60,000 сомонӣ, харидори аниқ боша мега. занг бизана ҳатман аз номи канали Автотв боз муомила мекунем дӯстон. мошина мега хубтараш биёен мега ай пеш бибинен, ягон нархи нормали мекунем. краскаш радно, яъне ки айхчай, салонашам хайхтон дида биромадем дӯстон. инак ба эълони дуюми имрӯзамон мегзарем ки эълони дуюмонам баъзе одамода дар кор аста, баъзе одамода не. трактор ва тилишкаш хати дӯстони азиз. трактор T28 яъне ки фаврон фурӯшия дар райони Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад, деҳаи Пахтакор дӯстони азиз. тилишкаш хати ҳам метавонем мега, нархша 38,000 сомонӣ мега. ака гуфтам ку бародарҷоно, баъзе инсонода ҳамин чиз дар кора, мақсад барои хоҷагӣ дорӣ, баъзе одамода не. рақамаи русиш ҳастай ба +7 926 073 45 26. WhatsApp дора, занг бизанед дӯстон. трактори қадима, яъне ки балонош 50%. ай тилишкаш снимат кайгай дӯстон. марҳамат, агар ки дар кортон боша, яъне ки желен дошта бошен, зангш бизанед ҳатман аз номи канали ман, бо иншоалло ярос арзон мекунам. эълони сеюмонда мегзарам ки дӯстони азиз, бародарҷоно, ҳамин инсоне ки мақсад мошинша равон кард, якада ҳатман аз номи канали ман занг бизанед. Daewoo Matiz дар Москва қарор дора, город Одинцово. соли мошин 2011, нархаш 110,000 рубл, ба рубл 110,000 рубл, холи бензина. ин мошин дар Москва, яъне аби моторш 08 вообще камрасход, коробкаш механика, кузоваш хеҷбек дӯстон. рақами русиш +7 977, охираш 650. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. инеҷада хайхтон дидестен документош, мақсад маъқул томоша занг бизанед. мошин нахадой мега, хадаваш 100%, балон 50%, ҳо камтара краска талаба, яъне средни нормални ҳолаташ. танҳо пул дар кора мега, яъне ки варианти алишиш нест. инак ба эълони чорумон мегзарем дӯстон. эълони чорумон чие? Daewoo Nexia дӯстдорон, Nexia ҳам бисёр менависонед дар комментария рости гап. ака мега Nexia созмон. анакаш мода Nexia соз мехонам, гӯш кунед, роҳат кунед. Daewoo Nexia солаш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дора, нархша 17500 сомонӣ мега, бензин плюс газ, кузовш седан, аби моторш 1.6, коробкаш механика. моторша хайна хитон дидесен, чихад чотка нормалне. ҳамин рақамое ки дидесен дар рӯи навор, охириш 59 ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. чашка лапки созай мега, кафидаги варид надора. хулас мотор 1000%. балонаш навай, коробкаш 100%. хадаваям 100%. солона ҳуҷҷат дора. даверностам метр мега. пули даверност аз ҳисоби шумо, яъне илтимос касоне ки мақсад харидор боша
савдо кунем яна ки занг мизанам. Одамое ки мақсад ниятшон 10,000 12,000 14,000 мехоҳанд ки аз салон салафанпечка гирифтания мега, яна ки ба ин нарх навое ки шумо мегӯед мисол ами 10,000 то 14,000 лутфан мега хубтараш занг назанен, охирон нархаш кончини нарх меяку нархи паследнишане ҳамиқай арзон намешавад. дӯстони азиз, агар маъқултон боша ина састаянаш создаст, ҳуҷҷатам доштааст, даверниста метия неки аз пули шумо. марҳамат, занг мизанем. инак ба эълони панҷими имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони панҷимонам Daewoo Nexia. ира солаш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рости гап объёматорш 1.6 бензин плюс газай, кузовиш седан, коробкаш механикаи дӯстони азиз. рақамош 900 17 66 66 ва плюс 992. ҳам WhatsApp дорад, ҳам дастӣ шумо метавонед ки занг бизанед. мошинҷа дар ҳолати хуб қарор дорад мега. коробка ходовои 100%, 4 баллони нав, 4 баллончаи чотки нав, ҳуҷҷатош бучидагай, чашка лапа, ягон чуш заагӣ, даридагӣ, кафидагӣ, варид кардагӣ, яъне ки хулоси гап надора. сароша савдо карда мешавад мега. аз ҳисобе ки камтарак пул дар кор аст, маблағ яъне агар маъқултон бошад дӯстони азиз, як фикр кина сар аввал бибинед хитон мақсад занг бизанен. ина иҷода салонша хушрояк тоза нишон додагия, краскаш ҳам хел. ина марҳамат, касоне ки Daewoo Nexia маъқул боша занг бизанед дӯстон. ба эълони шашмон мегзарем ака. инак эълони шашмон чия? эълони шашмон Daewoo Nexia ишани. солиш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рости гап нархша акамон 15000 сомонӣ мегӯяд, боз муомила дураяне. бензин плюс газай. бародарҷона хитон хай састаяни мошина дидесен чи хай ба қагии истодаги. рости гап краскаш сир, кузовиш седан, объёматорш 1.6, коробкаш механика дӯстони азиз. рақамое ки дидесен плюс 990 888 22 11 15. ҳам WhatsApp дорад, ҳам дастӣ. занг занен, муомила кинен, иншоалло ки ягон сим дигаш мона арзон мекунам мета. ина иҷода салонша дарунша ишон додагай, тарафҳои рулша, чашкош ягон ҷур заагӣ, пӯстагӣ, хироштагӣ, кичидагӣ. мақсади гап нақс надора гуфтиям одам. ҳолати мошин хубай, ходовоиштам гап нестай, мақсад нормалия мошин. нашоти ҳуҷҷатош мега чахчақ мекунам, мақсад зангш бизанен, бибинен, бифаҳмен мақсад ҳолати мошина састаяниша хуба ганда боша. усанш желани шумо дӯстони азиз. састаяни мошин бад нест. марҳамат, касоне ки маъқул боша агар Daewoo Nexia имрӯзамон 1995 сол, нархаш 15000. нархи нормали дӯстон, бад нест яъне. марҳамат, желанитонам бибинен, як фикри нормале кинен, салоншам тоза, хушрӯй. хулас намесӯзен дӯстон. мошинчаи бад нест. ба эълони ҳафтами имрӯзамон мегзарам. инак бародарҷонои ман, дӯстони беҳтарини ман, именои салон шамондам ки шумо кайф кинен мошина. ваз 2107 ба қаги молодёжни саб сафеди хушру ҳолаташ бад нест. солш 2005. рости гап мошинчаи навай, мошини хеле пачақа нестай. ираята танировкаш кин агар хуб мешава боз. солш 2005 дар шаҳри Душанбе қарор дорад ин мошин. неукина чи хел даронаш кушод. нархша камон 11000 сомонӣ мега. бензини холия, кузоваш универсал. хай шумо медонед ки мақсад мошине ки холи бензин боша, бензини газ моторда камтарак зарар метиҳад. маъқултон боша марҳамат бибинед. ина желанитона объёматорш 1.3, коробкаш механика. рақамаш охирш 7171. ҳам WhatsApp дор, ҳам дастӣ занг зани муомила кинед. ба эълони ҳаштамон мегзарем дӯстони азиз. эълони ҳаштамон чия? ваз 2114 имрӯзамонда мегзарем. ваз 2114 ҳолаш нормали ба қаги, састаянаш хуб. солш 2005 моторша иҷода ишон додагай, чи хел чотка, 15000 сомонӣ дар Муъминобод қарор дорад. агар мардуми Муъминобод шумо ҳамиҷада бошен, дар комментария бинависонед ки ҳамиҷаем. ҳатман комментария шуморо ман ждат мекунам дӯстон. халқи Муъминобод да гап неста, мардуми меҳнаткаш. холи бензина бародаров, кузовиш хаҷибек, объёматорш 1.6, коробкаш механика бародарҷонои ман. рақамоша дидесем плюс 990 қати 933 32 49 34. ҳам WhatsApp дорад, ҳам дастӣ. марҳамат дӯстони азиз, зангш бизанен,
برای ماشین ای پیش ببینه هایک نیسوسه معقول دیلتون باشه اگر کلیتا را ای دستش بگیرین سوم شدید. اینا مرحمت دوستان و از 2114 امروزمان در مومین آباد است، یعنی که اونقدر دورم نیست، بنزین خالی بوده است. دوستان عزیز، подписчикони محترم، دوستانی سامانه افتا تیوی، اگر گپ زنیم خوب باشه، مقصد نقصی گپ زدن خوب باشه در کامنتر بنویسونید که افتا تیوی با پیش. دوستان برادران подписчикони محترم، با معلومات شما یک مرتبه دیگر میرسونم که شما هم مثل همین سونا مقصد کنکریت در یوتیوب کانال ما گذاشتنی باشین، ماشین خودتون، خانه‌تون، مال و محصولات، زمین اگر بخواین در رکلام گذاشتن، واتساپ ما هم جماندگی، هم واتساپ هم تلگرام هم ایمو هسته، با ما مراجعت کنید دوستان عزیز. ما دلشکسته رو نمیکنیم، در نوارهای آینده میگیریم، خانه باشه خانه، زمین باشه زمین، در رکلام میگذاریم. مرحمت، زنگ شما رو ما منتظریم دوستان. دمی نواری ما یک دونه لایک چای بسیار بزبردار فراموش نکه، پس سر زیر که تشکر تا همین دم با ما بودن دوستان. تا نوارهای آینده پناهتون بخدا.